Магар Искандаркул Раҳмонкул мешавад? собиқ муовини раиси парлумон Абдулмаҷид Достиев пешниҳод намудааст, ки номи Искандаркул ба Кули Раҳмон ё Раҳмонкул иваз карда шавад. Достиев худро хоксорона як нафақахӯр гуфта муаррифӣ кардааст. дар номаи пешниҳодкардааш дар бораи хунхориҳои Искандари Мақдунӣ ва буридани сари спитамену рабуда шудани духтараш Рухшона ва ғайра ҳодисаҳои таърихиро навиштааст. яъне бо ин гуфтаҳо Достиев мехоҳад ба Кул номи Искандари Бераҳмро неву номи наҷотбахши сайёраро гузорем. Бераҳмӣ кадоме бештар буданашро ҳанӯз тарозуи таърих муайян мекунад. аммо гап дар сари он аст, ки Искандаркул ба номи Искандари Мақдунӣ гузошта нашудааст. таърихдону забоншиноси тоҷик Умед Ҷайҳонӣ гуфта, ки Рафиқ Достиев намедонад, ки ин кул номи суғдӣ дорад ва ҳатто пои Искандари Мақдунӣ ба канораш нарасидааст. номи суғдии ин кул Искодар буда, ки маънояш куле ки дар болои дара ҷой дорад аст. ин ном чунин сохтвожа дорад: Иск боло, дар дара, кул дарёча мебошад. Салмон Султонзода чунин баён кардааст: агар мақсад номгузорӣ бошад, ҳамчун сокини ноҳияи Зафаробод, ки дар мавзеи ба номи Мирзочули тоҷик бино шудааст, пешниҳод мекунам номи ноҳияи Зафаробод ба Раҳмончул иваз карда шавад. чун дар натиҷаи сиёсати 30-солаи Раҳмонов ин макони обод боз ба чулу биёбон табдил дода шуд. ҳеҷ ниёзу баҳонаву далеле барои номгардон кардани Искандаркул нест. чоплусӣ ҳам ҳадду андозае дорад. Эмомалӣ Раҳмон бо раёсату ҳукуматаш номашро дар таърих мондгор карда ва ниёзе ба ҷовидонсозии ёдаш надорад.